NGN баста шуд. Дар пайи NGN сокинони Тоҷикистон аз паёмрасонҳои Viber, WhatsApp ва Imo маҳрум хоҳанд шуд. Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз. Шумо блоки Тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои нав, шавқовар ва муфидро эҷод хоҳем кард. рӯзи 18 декабр дар Тоҷикистон ҳадамоти NGN баста шуд. Ҷонибек Дадоматов, сардори раёсати танзимии ҳадамоти алоқаи Тоҷикистон, рӯзи 18 декабр гуфт: ҳоло барои қатъи пурраи ин паёмрасонҳо масъулин даст ба кор шудаанд ва рӯзҳои наздик тамоми мессенҷерҳо, яъне NGN, Viber, WhatsApp ва Imo баста хоҳад шуд. вай таърихи дақиқи баста шудани мессенҷерҳоро ба забон наовард, вале ин суҳбат рӯзе анҷом шуд, ки муштариёни NGN аз баста шудани ҳадамот шикоят карданд. Ба Ҷонибек Дадоматов савол доданд дар бораи сабаби бастаи станокҳои телефонии интернетии серистеъмол дар Тоҷикистон. Ҷонибек Дадоматов гуфт: ин тасмим бо андешаҳои амнияти кишвар гирифта мешавад, бо мақсади таъмини амнияти иттилоотӣ, пешгирии истифодаи хизматрасонии алоқаи барқӣ, бо мақсади содир шудани ҷиноят, ҷалби шаҳрвандон ва ташкилоти ифротгарон ва дар умум пешгирӣ кардани хизматрасонии алоқа барои истифода шудани ҳам гуна ҷиноятҳо гирифта шудааст. NGN ва паёмрасонҳо бо мисли Viber, WhatsApp ва Imo бо ёрии интернет кор карда солҳои охир ба роҳи осону муносиби гуфтугӯ миёни сокинони Тоҷикистон табдил ёфтаанд, бахусус онҳое ки дар муҳоҷират қарор доранд. Барои тамос бо хонаводаи худ аз ин барномаҳо зиёд истифода мебурданд. масдуд шудани иртиботи телефонии интернетӣ пеш аз ҳама ба муоширати 1 миллион муҳоҷири тоҷик аз хориҷа таъсиргузор мешавад, ки бо технологияҳои нави иртибоӣ бо хешовандонашон дар Тоҷикистон тамос мегиранд. ин ҳадамот ҳариҷи онҳоро ноҷиз ва тамоси доимии онҳоро бо азизонашон бемушкил таъмин мекард. аммо 1 миллион муҳоҷирот аз тамоси ройгон бо Тоҷикистон маҳрум мешавад. дар Тоҷикистоне, ки беш аз 8 миллион ҷамъият дорад, то феврали соли ҷорӣ шумори корбарони интернет 4,4 миллион ва соҳибони телефони мобилӣ 8,7 миллион нафарро ташкил медод. соҳаи муҳобироти Тоҷикистон то чанд соли пеш аз бахшҳои мусорат рушдкунандаи иқтисоди кишвар маҳсуб меёфт, вале дар як соли охир 3 ширкат – Тисел, Мегафон ва Билайн аз ҷониби сохторҳои андоз барои мушкил дар пардохти молиёт ҷарима шуданд. аз ҷумла ширкати Билайн 151,3 миллион сомонӣ, Мегафон 155 миллион сомонӣ ва Тисел 155 миллион сомонӣ ҷарима шуданд. ширкати Тисел гуфтааст, ки нияти тарки бозори Тоҷикистонро дорад, чунин дигар фаъолияти худро дар ин бозор аз назари манфиатҳои молӣ бефоида арзиёбӣ мекунад. бародарон ва хоҳарони азиз, бо ҳамин видеои мо ба охир мерасад. мо кӯшиш мекунем, ки видеоҳои нав ва муфидро пешкаш кунем. ба канали мо ҳатман обуна шавед ва ба зангула зер кунед, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед. сарбаланду хонаобод бошед.